Зокирӣ дар Азия Плюс. Салом, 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 боз ҳам салом ба кулли дӯстон, нафароне, ки пайваста бо Азия Плюс ҳастед. Як рӯзи хушу бобароро ба ҳамаи шумо муборакбод мегӯям. Ин навбат сартосари диёри маҳбубамон ва ҳатто берун аз он, дар сартосари дунё моро ҳам мебинанд ва ҳам моро гӯш карда истодаанд. Рӯзатон бахайр, ва мо парвозро оғоз мекунем. Дар парвози имрӯзаи мо меҳмонони олиҷаноб ва ғайриоддӣ ҳузур доранд ва онҳоро истиқбол мегирем. Меҳмон ояд, нур ояд. Хуш омадед, меҳмонҷон. Меҳмонони азизи дили дидаи мо ҳастанд нафарони шинохта ва нафароне, ки дар дили дидаи шумо боз ҳам алангаи оташи меҳру муҳаббатро тавассути сурудҳояшон, тавассути суханҳояшон, тавассути рафторҳои аҷибу ғайриоддиашон, албатта, ҷой доданд ва ин навбат фурӯзон карданд. Ва ин навбат онҳоро муаррифӣ мекунем: сарояндаи хушсадои тоҷик, бонуе, ки ҳамеша ҷаззобиятро дар худ дорад ва монанди оҳанрабо ҳамаро ба худ ҷазб мекунад бо сурудаш, бо навояш, бо лафзи зебояш, бо рақсҳояш. Мино! Миноро хуш омадед мегӯем ба студияи Радио Азия Плюс. Хуш омадед! Ва инчунин меҳмони дигари азизи дили дидаи мо, нафаре, ки ҳама мешиносанд, нафаре, ки баъзан э гумш кун мегӯянд, нафаре мегӯянд, нафаре, ки ҳамеша азизи дили дидаҳост, нафаре, ки тинч намешинад, ором намешинад ва ҳамеша дар ҷунбуҷӯш аст. Ин нафар Рафаэл Гулов. Рафаэлро низ мо хушомадед мегӯям ин навбат ба студияи Радио Азия Плюс. Хуш омадед, азизони мо, дӯстони. Ташаккур, салому алайкум, меҳрубон, ташаккур барои даъвататон. Бисёр муаррифии ғайриоддӣ аз ҷониби шумо, бори аввал шунидам. Ташаккур барои даъват, бисёр азиздор шод ҳастем. Салому алайкум, шунавандагони азиз, шунавандагони мавҷи 107 FM Радио Азия Плюс. Ман вақте ки ба Азия Плюс меоям, ростӣ, ман худро дар ин ҷо бегуна ҳис намекунам. Ба чӣ хотир? Чунки мо бо ҳамроҳи Азия Плюс як проекти калон доштем ба соли 2021, хато накунам, ва онро хушбахтона бо тантана ба анҷом расонидем ва ҳамкориро ҳамин гуна идома дода истодаем. Ва боварӣ дорам, ки дар рӯзҳои наздик ё ки ояндаи наздик ягон проекти хуб бошад, агар инҷо роҳбарон маро шунавида истода бошанд, даъват кунед, ҳатман ман розӣ ҳастам барои ҳамкорӣ. Беҳтарин, хеле хушҳол ҳастем ва бори дигар Ташаккур. хуш омадед мегӯям. Хуб, Минои азизи дили дида, ин навбат барои шумо навгуниҳо хеле ва хеле зиёд аст. Чанде буд, ки боз ҳам мо шуморо камтар дидем ва Тӯли 2 сол. Бале, бале, сурудҳои нав, намедонам, кам ба гӯшо расид. Сабаб чӣ буд ин танаффус карданҳо? Намедонам, чӣ хеле шуд, ки як тӯли 2 сол хоҳиши кор кардан набуд. Чӣ шуморо ғамгин кард? Фикр мекунам, монда шудам каме. Хаста шудед? Хаста шудам, бале. Дар ягон ҷо сафар доштед? Сафарҳоам буданд, вале хуши коркунӣ набуд. Ленивая. Ленивая. Рафеэл шуморо бедор кардан. Бале. Танҳо танҳо хоб будед. Бале. Ин фикр мекунам, ки албатта хуб аст, мухлисон бисёр ташна ҳам ҳастанд. Дигар бора чаро Мино гум шуд, чаро намудор нашуда истодааст? Зиёд сурудҳои нав тайёр кардам, иншолло, ки шунавандагон мешунаванд, мухлисонам мешунаванд. Махсусан дар рӯзи 14-уми феврал Феврал. таъсис додани консерти шумо, ин идеяи кӣ буд? Идея и худамон, як чор панҷ нафар шиштем. Охи, яке дар дар рӯзи 14 феврал мекунем, а? Бале. Дар рӯзи ошиқон. Дар рӯзи ошиқон, бо консерт бо номи «Ошиқам». Беҳтарин, хеле ва хеле. Албатта, ман фикр мекунам, ки дигаргуна хоҳад шуд. Худ ошиқ будед дар зиндагӣ? Ҳамин гуна ҳасрат омадам, гирия шуд, бас? Фикр мекунам, беошиқӣ зиндагӣ маъное надорад. Яъне буд нафаре, Бале, ки бале. ҳамеша ҳамдами шумо, ҳозирам ҳаст? Нест. Чао! Хушбахтона, нест. Хуб, беҳтарин, лекин ошиқони шумо зиёд ҳастанд, ҳамин тавр? Бале. Чӣ хел бояд бошад нафаре, ки ҳамроҳи шумо бошад? Чӣ хел тасаввур мекунед? Қад баланд. О, яъне ман? Шояд қад баланд бошад, хушрӯ бошад, қошсиёҳ, чашм сабз. Чӣ гуна ки Мино дар сурудҳояш месарад, бояд ҳамин гуна бошад, а? Бале. Дигаргуна таъсир расонад дар ҳаёти ӯ. Яъне ки ӯ, ба фикратон, соҳиби кадом касб бошад, яъне ки барои шумо- Соҳибкор. Лекин ба шумо иҷоза Махсус бояд соҳибкор бошад. Соҳибкор. Пулро дӯст медоред? Бале, ки пулро дӯст намедорад? Хуб, баъдан иҷозат диҳад, ки шумо фаъолият кунед, а? Бале. Монеа нашавад? Не, не, не. Хуб, пеш бештар аз ҳама вақте ки шумо ман санъаткор мешавам, вақте ки роҳи санъатро интихоб кардед, акнун дигар бора шумо бояд ки суруд сабт кунеду клип наворбардорӣ кунед пеши назари омма. Аҳли оилаи шумо чӣ гуфтанд? Аҳли оила, якум суруди маро модарам, аввал ман рақс мекардам, дар театр студия пайда будам, рақс мекардам, фикри саранда шуданам надоштам, рости гап. Анамо ҳамкасбонатон, ҳамкорон мегуфтанд, ки биё, ту суруд хон, Мино? Не, дар фикри ягон кас набуд. Худамам намедонистам, ки овоз дорам, дар фикри ин набудам. Модарам, агар гӯем, маҷбур карданам, хато намекунам. Бихон. Бихон, бале. Як сурудро хондам, бо ҳамунҷоам шарт монда будам, ки як суруд мехонам, агар аз якум сурудам машҳур нашавам, дигар намехонам. Ин ҳамон суруди махсусе, ки Айёр. Айёр буд ва воқеан ба ҷунбиш овард. Ич хел якбора аст? Боварӣ надоштам, рости гап, боварӣ надоштам. Баъде ки якум сурудам машҳур шуд, шинохта шуд, дигар модарам рақскуниам намондан, гуфтан: «Машҳур шуд, ту шарта монди, шарта бояд додӣ, биро хонд». Тамом, акнун саранда мешавем, бале. Интихоб кардед. Баъдан дар ҳамон вақт, албатта, як клипро наворбардорӣ кардану як суруди беҳтаринро сабт кунед, хеле маблағи зиёд лозим аст. Аз ин ҷиҳат ба шумо кӣ кӯмак расонид? Модарам, модарам. Танҳо ва танҳо спонсор модар? Бале. Биро хон. То ҳол спонсор модар аст. Беҳтарин, дар ҳақиқат тасанно ва кафкӯбии асосӣ ба модари азизи шумо, ки навбат як Миноро барои мо Ташаккур. ҳадя карданд. Офарин! Ва рақсҳо низ ҷолиб ҳастанд. Махсусан дар рақс кай оғоз карда будед Аз шумо? хурдӣ, аз 4-солагиам рақс мекардам то синни 16, бале. Дар ҳамаи Душанбе ба дунё омадаед? Бале, бале. Аслан авлод, аҷдоду решаҳои шумо дар куҷо ҳастанд? Шаҳри Бохтар. Дар шаҳри Қурғонтепа. Бохтар. Бале. Хуб, падар ҳамроҳи шумо нестанд? Не, падарам вафот карданд, 4 сола будам, падарам вафот карданд. Ӯро дар ёд ҳам надорам, рости гап. Аксашонро Не. надидаед? Не. Бо хешу таборони падаратон рафтуомад намекунед? Не, не. Хоб, нафаре буд, ки умуман аз оилаи модаратон, гарчанде модаратон дастгирӣ мекарданд, мисол, зид буд, не, Мино насарояд мегуфтанд? Не, не, набуданд. Ҳама тарафдор? Бале. Хуб, беҳтарин. Хуб, Рафаэл, шумо чӣ гуна баҳо медиҳед ба санъати Мино? Хуб, фикр мекунам, ин аллакай маълум аст, ман чӣ гуна баҳо медиҳам, чунки розӣ шудам барои ҳамкорӣ кардан ва продюсери консерташон будан. Яъне ки ин маънои онро дорад, ки Мино нафаре ҳаст, ки пеш аз ҳама инсони хуб аст, одам одамгариро медонад, чунки барои ман пеш аз ҳама дар кор ин чизи муҳим одам одамгарӣ. Вақте ки рафтор, муносибати хуб дорад инсон, ин аз пулу договору дигар дигар чизҳо барои ман боло меистад. Ба ҳамин хотир ман бо Мино дербоз дӯст ҳастем ва баъзан ҳамкориҳоам карда будем ва ҳамон ҳамкориҳо, дӯстие ки буд, муносибати Миноро дида, вақте ки мо якҷоя нишастему дар бораи консерт суҳбат карданд ва гуфтанд, ки агар Рафаэл ҳамроҳи мо бошед, масалан, биёед, консертро якҷоя гузаронем, баъд ман розӣ шудам ва корро шурӯъ кардем. Тӯли якуним, дар якуним моҳ, гӯем, гузоштем консертро, хато намекунем. Ва айни ҳол даводави консерт аст ва хотиррасон мекунам ба ҳама шунавандагон ва инчунин тамошобинон аз Ютуб, тамошобинони Азия Плюс, шунавандагони Азия Плюс, ки санаи 14 феврал соати 17:00 дар Кохи Суруш консерти аввалини Мино баргузор мегардад бо номи «Ошиқам». Ва мо фикри тамоми мухлисони Миноро карда, пеш аз ҳама билетҳоро он қадар қимат накардем. Барои ҳамин метавонед ба ресторан нараведу маъшуқаҳо, дӯстдухтарои худро гирифта, ба консерти Мино биёед, ин каме экономнитар мешавад. Дар рӯзи ид ба ид туҳфа? Бале, бале. Ха, метавонанд, ки баъди консерт ҳам раванд. Бале. «Ошиқам», дар он ҷо сюрпризи махсус, ошиқи Миноро мо бояд муайян кунем. Бисёр фикри хуб, бисёр фикри хуб, Меҳрубон. Шояд дар ин бора ман фикр кунам, ки он кас агар бошанд, нишон диҳем. Агар бошанд, дар консерт омада худашро нишон диҳанд. Дар ҳамон ҷо сюрприз, ошиқи Бале, аз байни саҳна хе мегузорем, бо махсус свет медиҳем ба он кас, бароед гуфта. Бо ягон аспи сафед ва Рафаэл дар шока мегардад. Бале. Чӣ гап шуд, гуфта. Хуб, аз кай аст, ки профессор, продюсер шудед шумо? Аз 1 январ, январи соли 2023. Аввалин бор шумо Миноро дастгирӣ кардастед? Бале, ин аввалин ҳамкории ман бо сароянда ба ҳайси продюсер аст ва Вақт ман дар ин соҳа дер боз кор мекунам, ба ҳайси журналист, блогер, чӣ гуна ки, масалан, агар шумо тамошо карда бошед, дида бошед, донед. Ва дар ин соҳа каму беш маълумот ҳам дорам ва дар бораи продюсерӣ низ якчанд маълумотҳо хонда будам, дида будам. Бовар дорам, ки аз уҳдаш мебароям ва Ман ҳам боварӣ дорам, ки аз уҳдааш мебароям. Ташаккур ба Мино барои боварӣ, барои ҳамкорӣ. Хуб. Продюсер чӣ хел одам бояд бошад? Продюсер пеш аз ҳама одаме, ки аз сухан нею аз эмоция, аз мимика дарк мекардаги одам бошад, яъне ки психологияро бояд хуб донад, бояд муносибат, муомила бо одамон, ин бисёр муҳим аст. Шустряк. Бале, шустряк, бо забони русӣ, бале. Гап гапи ман мегуфтаги одам. Не, ин хелам нест, не, ин хел не, чунки вақте ки инсон танҳо фикри, аз рӯи фикри худаш танҳо кор кунад, инсон муваффақ намешавад. Бояд гӯш кунӣ наздиконро, шунавӣ, бубинӣ, анализ кунӣ, чӣ гуна ки бо забони русӣ мегӯянд, дар сари худ ва баъдан як корро, масалан, ҷиддӣ муносибат кунӣ ба он кор. Оз шумо шартнома бастед? Ҳоло не. Хуб, ҳамин гуна продюсерҳо ва ҳамин гуна сарояндаҳо ва ҳамин хеле коргарҳо буданд, ки махсусан онҳо меҳр, муҳаббат, бисёр садоқат доштанд. Бале. Пора пора шуда рафт. Бале, хуб, ин гуна корҳо дар зиндагӣ мешаванд. Шумо танҳо дар ҳамин консерт продюсерӣ кардаистед? Айни ҳол танҳо дар консерт ва баъд аз консерт мо мебинем, маслиҳат мекунем. Баъд агар ки условияҳои Мино, ки аз ман бо ҳамдигар мувофиқ оянд, кор мекунем. Агар кор накунем, мо дӯстии мо, фикр мекунам, канда намешавад. Бале. Саломат бошед. Ба сархати хабарҳо таваҷҷӯҳ мефармоед, дӯстони азиз, бахши махсус. Коротко о главном. Хаста набошед ва таронаҳои ҷолиб, ҷаззоб ва шуниданиро боз ҳам аз Минои азизи дили дидаамон аз Азия Плюс шунидем. Ва воқеан, меҳмони имрӯзаи мо дар тайёрии махсуси Азия Плюс, ҳунарманди хушсадо, бонуе ки ҳамеша дар дили дидаҳост, Мино хонуми зебо дар рӯбарӯи мо ҳастанд. Ва бори дигар хуш омадед мегӯем, Минои Ташаккур. азиз. Хоб, роҳи санъат ба фикри шумо барои зан, барои духтар, ҷинси латиф, то чӣ андоза мушкилиҳо дорад? То чӣ Фикр андоза мекунам, сахт на аст? танҳо барои ҷинси латиф, вале барои мардҳо ҳам мушкиланд. Албатта, мушкил, лекин бозам барои занҳо хеле душвортар, фикр мекунам, ки шахсан барои шумо Ман фикр чӣ мекунам, душворӣ барои дорад? мардҳо душвортар аст. Барои шумо машҳур шудан мумкин душвортар бошад, лекин мисол, бори гарони, мисол, туҳмату ҳақорату ҳар чиро бардоштан, фикр мекунам, ки нисбати мардҳо ба зан душвортар. Дар ҳамин ҳолатҳо шумо, мисол, рӯҳ афтодагӣ ё ки ҳамин хел ҳолатҳо дар ҳаёти шумо буд? Дар ман набуд. Дар бисёр шахсҳо ҳаст ин чиз, вале ман аҳамият наметиҳам. То ҳол аҳамият надодам ва то ҳол аҳамият наметиҳам. Ба фикратон, барои шумо Маро ғамгин намекунад. Душворӣ дар ҳаёти шумо дар чӣ буд ҳамчун санъаткор, вобаста ба Дар вақти аввал душворӣ дар он буд, ки ман намехостам сарояндагӣ кардан. Шуморо маҷбур Маҷбур овардан, бале. 1-2 соли аввал душвориаш дар ҳамин буд, ки ман намехостам сарояндагӣ кардан. Баъдан дӯст доштам. Ҳозир душворӣ надорад. Вақте Фақат ки кору вақту ҳамин маъракаҳое ки мерем, монда мекунад. Режим надорем, ҳамин чиз душвор аст. Мувофиқи таъби дилатон зиндагӣ карда наметавонед шумо? Метавонам, чаро не? Не, ҳозир гуфта истодед, ба бисёр чизо ман маҷбур ҳастам ҳамчун санъаткор. Не, дар аввал, дар якум дуюм соли аввал маҷбур будам. Сарояндагӣ кардан намехостам, вале модарам маҷбур мекарданд. Бо дили нохоҳам рафта як суруд сабт мекардем, бо дили Лекин зур нохоҳам. Мебаромад ку. Зур мебаромаду дар дилам набуд ҳамин чиз. Чаро намехостед, ки санъаткор шавед, ҳоло ки истеъдод дар шумо ҳаст? Намедонам, дар аввал намехостам, ҳозир мехоҳам. Меҳри рақс зиёдтар? Бале, меҳри рақс зиёдтар буд. Ҳозирам меҳри рақс кам нашудааст, вале меҳри сарояндагӣ ҷо шуд дар дилам. Аллакай вақте ки Аллакай, дар бале. маъракаҳо меравед, вақте ки дар тӯйҳо баромад мекунед, бештар дар тӯйҳо дар назар дорам, мисол, ҳар гуна ҳолатҳо мешавад, ҳолате мешавад, ки нисбати шумо дағалона рафтор мекунанд. Дар ҳамин вақт чӣ кор мекунед? Ҳеҷ чиз. Тамом, мегурезед микрофонро партофта? Не, намегурезам. Сурудамро мехонам, корамро мекунам, маблағамро ки гирифтам, баъд мегурезам. Аввал маблағ намегиред? Аввал 50 фоизи маблағро мегирем, баъдан 100 фоиза. Хоб, дар пойтахт нархҳои мино чӣ хел аст, дар минтақаҳо, ноҳияҳо чӣ хел аст нархи? Ҳар хел, ҳар хел. Фикр мекунам, мекунад инро? Ин Модарам. Бале. Модаратон гап мезанад? Дар Инстаграм ҷо рақамҳо ҳастанд. Касоне ки хоҳиш доранд, марҳамат, ба ҳамун рақамҳо занг занед. Модари Мино ба шумо ҳатман ҷавоб мегӯянд. Бале. Ташвиш накашед. Ва албатта, тӯй дигаргуна, як олиҷаноб, бисёр хушрӯ, зебо мегузоранд. Бале, бо боварӣ, ман ба ин чиз бо боварӣ гуфта метавонам, чунки сурудҳои ҷаззоби Мино ҳама вақт рақсӣ ҳастанд. Ҳама вақт дар куҷое ки Мино сарояд, саҳна пур мешавад, ҳама бо як ҷаззобият, чӣ гуна бо забони русӣ мегӯяд, от души рақс мекунанд. Беҳтарин, дар ҳақиқат ҳама. Хоб, аз байни сурудҳое ки шумо хондед, қариб ки ҳамааш хит шуд, валекин барои худи Мино кадомаш болотар меистад, якум меистад, дар якум қатор? Дар якум қатор як суруди Худатон мазза мекунед, ба қавле. Дар якум қатор дар айни ҳол як суруде аст, ки то ҳол набаромадааст. Рӯзи 14-уми феврал, иншоалло, ки ман ин сурудро месароям. Анамон суруд айни ҳол дар қатори аввал аст. Барои ин сурудро шунидан бояд Бояд консерт, бале. Мо як нашри кӯтоҳакак барои Инстаграмам кардаем, дар Инстаграм аст, дароед, гӯш кунед ва пурраашро метавонанд ҳатман дар рӯзи консерт шунаванд. Сароида метавонед? Бале. Бо мусиқӣ, бо мусиқӣ? Бе мусиқӣ. Марҳамат. Як чор мисраашро мегӯям. Шоҳ писари хушҷамол, хушрӯи ту бемисол, маъқули дилам шидай, дил манакани малол. Шоҳ писари хушҷамол, хушрӯи ту бемисол, маъқули дилам шидай, дил манакани малол. Ҳамин нозаш мекушад. Бале, шумо мусиқиашро боз нашунидаед, чи бисёр мусиқии ҷаззобу рақсӣ аст. Ва ин кафкобиҳои мухлисон аст барои шумо. Саломат бошед, дар ҳақиқат ба шӯр меорад. Мувофиқи талаб, реклама баъди ин суруд, дӯстон. Реклама на Азия Плюс. ошиқона, биё биё ту бебаҳона шабона. Ишқ, ай ишқ, ай ишқ, ту барои ман азизӣ, азизӣ, бароям ҳама чизӣ. Ай ишқ, ай ишқ, ай ишқ, ба нигоҳат ман асирам, асирам, набошӣ гар бимирам. Ай дилам девона, ай дилам девона, ай дилам девона, ай дилам девона, аз ғами замона ин дили девона бесохт ошиқона. Тапида, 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 дил, дил, дили девона, дил масти ошиқона, биё биё ту бебаҳона ғаме да дил намона. Дил, дил, дили девона, дил масти ошиқона, биё биё ту бебаҳона шабона. Дил, дил, дили девона, дил масти ошиқона, биё биё ту бебаҳона ғаме да дил намона. Дил, дил, дили девона, дил масти ошиқона, биё биё ту бебаҳона шабона. Дӯстони азиз, ин таронаҳои ҷаззобе, ки шумо аз мавҷи 107 FM радиои Азия Плюс шунида истодаед, албатта, аз Минои нозанину зебою ҷаззоби мост. Хоб, дар интихоби матн ва оҳангҳо бештар бо киҳо ҳамкорӣ мекунед, киҳо ба шумо кӯмак мерасонанд? Дар ҳақиқат, бисёр як матнҳои хушрӯ ҳам, мисол, ори аз маънӣ не, маънияш хеле зебост ва оҳангҳое, ки ҳамихел чӣ мегӯяд, зажигатели мегӯяд, одамро, мисол, бозам бедортар мекунад. Киҳо офаридааст инро? Ин оҳангро махсус аз Ӯзбекистон харидорӣ кардем, дар Ӯзбекистон карданд. Матни бисёр сурудҳои маро устод Орзу Исо менависад. Танҳо бо ҳамин шумо кор мекунед? Бале, ва якчанд сурудҳои дигарамро бо модарам менависанд. Модаратон ҳам эҷодкор ҳастанд? Эҷодкор, любитель. Шавқ, яъне хоббиашон хеле ва хеле зиёд аст. Бале. Нисбати санъати шумо, албатта, ман боварӣ дорам, ки модаратон пеш аз ҳама баҳои баланд додага ҳастанд ва худашон шуморо ба ҳамин роҳ водор карданд, ки омӯзед. Мана, мисол, шумо барои санъаткор шудан махсус як коллеҷи санъат аст, мактаби санъат аст ё консерватория ё донишгоҳи? Консерватория дохил шудам. Якум соле, ки баромадам, сароянда шудам, синфи 11 будам, дар мактаб мехондам. Баъдан, баъди суруди Айёру баъд аз суруди Бачаи дарвозӣ як солам гузашт, синфи 11-ро хатм кардаму ба консерватория дохил шудам. Дар аввал ноҷориҳо буд дар овози шумо, махсусан хатоҳо, махсусан? Бале. Нафаре, ки бо шумо кор мекарду сабт мекард ҳамин сурудро, кӣ буд? Модарам буданд, баъд ҳамон звукорежиссёрҳо ҳамроҳи ман кор мекарданд дар вақти сабт, ислоҳ мекарданд ҷое, ки хато мехондам. Аз ана ҳамон клипи Айёр боз баъд аз ин чанд клипҳои дигар баромад. Аз ҳама қиматтаринаш кадом клип буд? Аз модарам пурсид, ман намедонам. Он вақт танҳо модарам ҳамаи хароҷотро мекарданд. Бо Қадами Қурбон чӣ гуна, мисол, ба вуқӯъ пайваст ин ба ҳам оии шумоён? Бо ҳамроҳи Қадами Қурбон мо чӣ хел сабт кардем вай клипро, чӣ хел сурудро сабт кардем, ман ҳозир нақл мекунам. Дӯстон, стоп, стоп, стоп! Чӣ хел сабт кардан, чӣ хел ба ҳам омадан, ин таклифе ки буд, баъд аз бахши иттилоотӣ бармегардем, дӯстони азиз. Хит на Азия Плюс представлен техноторговым центром «Волна». Kissed a lot of girls, even kissed a boy. Афсӯс, ман охир шуморо бовар намудам, носипосӣ чашидам, афсӯс, гули боғи умрам начидам, афсӯс, ранги меҳрубонӣ надидам, афсӯс, ман охир шуморо бовар намудам, умрам адо шуд, ҷонам фидо шуд, аз тан ҷудо шуд, касе лек нафаҳмид, умрам адо шуд, ҷонам фидо шуд, аз тан ҷудо шуд, касе лек нафаҳмид. Ла-ла-лай, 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 ла-лай, ла-ла-лай. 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 Эй ки бар ҳоли ман механдӣ, чӣ донӣ, дар барӯям ки мебандӣ, чӣ донӣ, аз ғамам шоду хурсандӣ, чӣ донӣ, ман охир шуморо бовар намудам, умрам адо шуд, ҷонам фидо шуд, аз тан ҷудо шуд, касе лек нафаҳмид, умрам адо шуд, ҷонам фидо шуд, аз тан ҷудо шуд, касе лек нафаҳмид. Ла-ла-лай, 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 ла-лай, ла-ла-лай. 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 Умрам адо шуд, ҷонам фидо шуд, аз тан ҷудо шуд, касе лек нафаҳмид. Бебаҳона, ошиқона, хона хона, ҷовидона, мехоҳамат ҳамеша. Ҳай, таку таку танҳоям, шури шури дилҳоям, гули гули саҳроям, хушу хушу зебоям. Бо ту дунё, дунё, дунё пур зи нур аст, бе ту дунё, дунё, дунё мисли гӯр аст. Таку таку танҳоям, шури шури дилҳоям, гули гули саҳроям, хушу хушу зебоям. Ба ним нигоҳам, ба сӯзиёҳам туро ба даст дорам. Таку танҳоям, шури шури дилҳоям, гули гули саҳроям, хушу хушу зебоям. Бо номи зебоят хӯрдӣ қасам, гуфтӣ ки фардо зираҳ мерасам, гуфтиву рафтӣ, вале то ҳанӯз рафт аз канорам чандин шабу рӯз. Охир ба ним нигоҳам туро ба даст дорам. Ҳай, таку таку танҳоям, шури шури дилҳоям, гули гули саҳроям, хушу хушу зебоям. Бо ту дунё, дунё, дунё пур зи нур аст, бе ту дунё, дунё, дунё мисли гӯр аст. Таку таку танҳоям. Обу ҳаво дар Азия Плюс. Сарпарасти бахш маркази савдои техникаи «Волна». Меборад. Ҳарорат рӯзона аз 3 то 5 дараҷа гарм ва шабона аз 1 дараҷа сард то 1 дараҷа гарм хоҳад шуд. Дар Душанбе бошад, ҳаво боронист, барфи тар меборад, туман мефарояд. Ҳарорат рӯзона аз 2 то 4 дараҷа гарм ва шабона аз 1 дараҷа сард то 1 дараҷа гарм мешавад. Дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таъби болид орзумандем. Сезон низких цен в сети торговых центров «Волна». Успей купить товары по выгодной цене и сделать свою жизнь ярче по спеццене. Полный список товаров на сайте www.volna.tj. «Волна». Техника вместе с вами. Меҳмон ояд, нур ояд. Хуш омадед, меҳмонҷон. Дӯстони азиз, шунавандагони гиромӣ қадр, бори дигар рӯз ба хайру шодӣ бошанд мегӯям ба ҳамаи шумо, нафароне ки пайваста аз сартосари ҷаҳон моро гӯш карда истодаед ва ҳам дида истодаед. Хуб, Мино, я умираю без тебя. Хуб, там сухану аллакай, дӯстони азизи дили дида, дар дили дидаи зиёд мухлисону ҳаводорони ҳам Қадами Қурбон ва ҳам Минои азизи мо ҷой гирифтааст. Хуб, чӣ хеле ки мо аллакай гуфта будем, дар бораи клипи махсусе, ки шумо наворбардорӣ кардед ва якҷоя дуэт хондед бо Қадами Қурбон, дар ин бора ҳарф мезанем. Марҳамат. Якчанд муддат пеш, пеш аз ҳамин сабти клип, дар барномаи «Бонуи пурҳунар» будам, дар барномаи Баҳриддини Сабур, «Бонуи пурҳунар». Дар он ҷо Баҳриддини Сабур дар рафти барнома ба ман як савол доданд, ки бо Қадами Қурбон дуэт мехонӣ? Дар рафти барнома ҳам қадар гаштам, гуфтам, ки чаро не. Як 3 рӯз аз байн, 3-4 рӯз гузашт, Баҳриддини Сабур ба ман занг задану гуфтанд, дар Телеграм як чи равон кардам, даромада бин. Медароем, уже суруди тайёрро равон кардааст, матн навистааст, ҳамаи чиро тайёр ки карданд, гуфтанд, фардо сабт аст. Мо гуфтем, мо ин чизро, занг зада гуфтам, Баҳриддин, мо ин чизро ягон гапам назадем, нашиштем, суҳбат накардем дар бораи ин чиз, чӣ хел фардо рафта сабт кунем? Гуфт, ки дар рафти барнома ту гуфтӣ ку, чаро не, ман ҳамаи чизро тайёр кардам ва Қадами Қурбонам хоҳиши зиёд доранд, ки бо шумо як дуэт сароянд. Ва дидам, ки Баҳриддинҷон хароҷотҳо карданд, дигар не гуфтам натавонистам. Дилш сӯхт. Дилам сӯхт. Вай это деньги. Баҳриддин рафта пул сарф кард барои аранжировка, барои матни суруд, барои оҳанг, ҳамаи чизро харидорӣ кардам. Вақте ба ман омадан нишон доданд, суханҳоро ҳатто навистанд. Баъдан дидам, гуфтам, хай, ягон гапе нест, меравем. Вақте ки сурудро сабт карданӣ будед, бо Қадами Қурбон якҷоя ба студия рафтед ё алоҳидагӣ запис кард? Якҷоя рафтем. Дар он ҷо якум бор Қадами Қурбонро аз наздик дидам. Баъд темпи овози шумо бо овози он кас мувофиқ омад? Дар аввал чӣ хел эҳсосот шуморо фаро гирифт, вақте ки он кас хонда? Аввал ман худам сабт кардам, аввал ман даромадам ба студия, сабт кардам, баъдан Қадами Қурбон даромада сабт кардам. Бале, гӯш кардем, мувофиқ не, бад набуд, бад набуд. Фикр мекунам, мувофиқ омад, барое ки ба шунавандагон ҳам бисёр маъқул шуд. Просмотрҳои ин клипи мо дар Ютуб бисёр ҳам просмотрҳои зиёд гирифтанд, якчанд миллион шуд, фикр мекунам. Як суруди ҳаҷвӣ барои шуд. Бале, бале. Гӯё ки Қадами Қурбон ба Мино ошиқ аст ва дар ишқи Мино месӯзад, Мино ноз мекунад. Бале, бале. Хоб, баъдан клипаш? Як 2 рӯз пасаш клипро дар як рӯз сабт кардем. Чӣ хел аз он дарҳол, дарҳол, тез тез? Бале. Аҷиб дар ҳақиқат. Дар як рӯз сабт кардем, фикр мекунам, як 5 рӯз пасаш клип нашр шуд, ба ҳама ҷо буромад. Ҳозир бо Қадами Қурбон гап зада меистед тариқи телефон? Рости гап, рақамашро надорам, надорам рақамашро. Ба наздики бемор шудан напурсидед? Фаҳмидам. Дар Инстаграм ба фикрам гузошта будам. Бале, бале, дар Инстаграм гузоштем. Ман дар Вақте ки қадам бемор шуданд, ман бисёр сафарҳо доштам. Як ҳамин 2 соле ки аз санъат каме ҳам дур будам. Сафарҳо танҳо саёҳат ё дигар кор? Саёҳат, саёҳат. Дар куҷоҳо будед? Дар Дубай будам, дар Туркия будам. Баъд ба назди бародарам ба Москва мепаридам, чанд дафъа парида омадам. Хуб, умуман дар роҳи санъат вақте ки шумо аллакай қадам гузоштеду аллакай машҳур шудед, нафаре ки идеал аст аз байни санъаткорони ҷаҳонӣ гӯем, барои шумо ки аст, ки мисол ин қадар? Фикр мекунам ҳама медонанд, Шакира. Шакира. Ҳозир лекин имиҷи шумо ҳамун Шакираи тоҷикӣ аст. Бале, ин имиҷе ки ҳозир мана дида истодан тариқи ютуб канали мо, ин имиҷе ки барои худ офаридаед, айнан барои ҳамин консерт аст ё ҳамин гуна барои ҳар? Барои консерт, барои консерт. Хуб, ин барои консерт аст. Ман вақте ки нав ба саҳна баромада будам, 2014 буд, мӯйҳои ман ҳамин гуна буданд. Ҷингала? Аслан мӯятон ҷингала аст? Буд. Ҷингила? Бале, ҷингила буд. Табиӣ? Табиӣ ҷингила будам, вале ҳозир рост шудам. Чӣ хел? Чанд бор сӯзондам мӯҳоямро. Рафта зард кардаму ин кардам, он кардам. Рангаш гуногун шуд? Рангҳояш гуногун шуд, структураи мӯ али шуд. Ҳозир боз ба ҷояш омад? Не. Ба ҷояш ки наомад, рафта инҳоро кардам. Ин мӯй сохта аст? Бале. На, худ бовариам наомада истодааст. Бале, ин сохта аст. Дар ҳақиқат тасдиқ мекунӣ, Рафиқ? Бале, бале. Дар аз як 6-7 соат Минои бечора нишастанд, ҳамин мӯҳрро ба худ часпонданд. Яъне ки дар салон дар назар дорам. Даҳшат, лекин бовар нокарданӣ, ҳамин хел нигоҳ карда истодам, ҳақиқӣ барин. Хоил ба ҳамон нафаре ки ҳамин мӯйро ба ҳамин ҳолат овард. Лекин зебоии шумо дар мӯят, лекин зебоии шумо дар мӯятон ҳам ҳаст. Ин қадар мисол вақте ки рақс мекунед, вақте ки ин қадар месароед, ана ҳамон як мӯ ҳамин хел баробари шумо рақс мекунад, ки ин хел ноҷур намеравад, да рақсаш дар ҷояш. Ёд додагиде охе, мӯҳоям ёд додагиде. Дар ҳақиқат аҷоиб. Баъд аз қурби асъор бармегардем, дӯстон. Қурби асъор дар Азия Плюс. Ки мо суол ҷавоб карда истодаем бо Минои азизамон, албатта шуморо низ гӯш мекунем. Ассалому алайкум. Алло, салом алейкум. Рӯзи мубораки одина ба хайру шудӣ бошад. Сараввал ба Мино гуфтанием, ки туи буду набуда миллати ман, туи самти суҷуда миллати ман, суруди умри ман поён пазирад, ту мехонӣ суруда миллати ман. Ман хоҳари чинизабон Миноро ба усули хушомадӣ мегӯям. Ба ин духтарак тамоми хушии зиндагиро таманно дорам, бигзор ба ҳама орзуҳои хеш бирасад. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Шунавандаи нафас ба нафаси 107 FM Суҳроб ҳастам аз ҷамоати Алмосӣ ва инчунин мухлиси хоҳари шинизабон Минобоном. Зинда бошед. Ман ду савол дорам, як дархост дорам. Саволи нахустини ман ҳамин аст, ки Мино, то ҷое ки ман маълумот дорам, хоҳар Ҳофизи Шарқ Шодравон Аҳмад Зоир 600 суруд дошт. Ҳар як суруду як маротиба месароид. Шумо шудааст ки сурудҳои хешро шумурда бошед, ба чанд расидааст? Ва Мино, идеали шумо дар ҷодаи санъат ки аст? Масалан, ба ки аз хурдӣ ба ки монанд шуда мехоҳед? То ҷое ки ман маълумот дорам, аввал шумо Орзу доштед, ки ин орзуи модари шумо аст, ки шумо ҳофиза шудед. Худатон рақсро дӯст медоштед, раққоса будед, ба қавле бигӯям. Вале ин баъд аз он ба кӣ монанд шудан хостед, вақте ки якум бор рӯи саҳнаи тоҷик баромадед? Баъдан баъд барои мавлуди шумо ҳамин рӯз баҳс шуд, Меҳрубон. Мегӯянд, ки яке, мо инҷо шаш нафар шудем, яке мегӯяд, ки Мино таваллудаш 1993 аст, яке 92. Ман 97 гуфтам, чунки боварӣ дорам. Ман ин ҳунармандро зиёд дӯст медорам, нисбаташ эҳтиром дорам ин хоҳарро. Гуфтаниям, ки идеали шумо дар ҷодаи санъат ки аст? Чанд суруд доред? Як суруд доред, мегӯяд, ки нози ту ба ман мефора, Мино туро дӯст медорад, ки инро хурду калон имрӯз дар саҳифаҳои иҷтимоӣ тамошо мекунанд, мехонанд. Ҳаминро чор мисра ба садои зинда хонед. Боқӣ дар амони Худо бошед. Дар охир гуфтаниям, ки овози туро зиста ҷаҳон мешунавам, бо гӯши дилу бо гӯши ҷон мешунавам. Овози ту гарои азизи Азия Плюс, аз байни садои мухлисон мешунавам. Ҳазорро ҳазор сол дигар он бубинед, садоят хаста накард. 2023 бигзор сафи мухлисони Мино ба миллионҳои дигар бирасад, як барои мо баргузор гардонад. Раҳмат. Ташаккур ба Меҳрубонҷон, ки чунин сарояндаҳоро барои мо даъват мекунад. Ташаккури зиёд ба шумо низ, шунавандаи азизи дили дидамон. Марҳамат. Хуб, чанд суруд офарида шуд то имрӯз? Ҳисоб кардагӣ нестам, вале фикр мекунам, ки аз 50-60 суруд зиёд аст. Сурудҳое, ки ҳамаш Як ду сол пеш бурда будам, чилу чандта буд. То имрӯз, барои ки якчанд як албоми дигар барои рӯзи консерт омода кардаем, шояд уже аз 50 зиёд бошад, аз 50-60 суруд зиёдтар бошад. Хоб, ҳамон таронае, ки дархост карданд, марҳамат. Дар маҳфили ту таҷалло, дар манзили ту таманно, нозук дили ту чу мино, ай ёр, ай ёр. Нози ту бар ман мефора, ай васли ту шодӣ меора, Мино тура дӯст медора, ай ёр, ай ёр. Касе нест, ки Миноро дӯст надорад, ва Мино Соли таваллудам ки гуфтаст, ки ман 92, 93? Ман 97. Бале, соли таваллудам 97, 30 июн. 30 июн, тобистони гармо. Бале. Мино ба дунё омад. Ин номи ҳақиқии шумо аст? Бале, номи ҳақиқӣ. Дар ҳамон паспорт ҳам Мино Баҳруллоева. Беҳтарин, саломат бошед. Ва реклама аст, баъд аз реклама бармегардем. Дастона бигир дастам, ёрам ту, ёвар ту. Ту чӣ донӣ, ту чӣ донӣ аз беқарорӣ, ту чӣ донӣ, ту раси кай мераси, кай боса бекорӣ мераси, кай бо ман бимонӣ, ишқам биё, мехоҳам туро дам, биё бахшам ба ту қалбам, биё. Кай меоӣ, кай меоӣ, бо ман бимонӣ, ишқам биё, мехоҳам туро дам, биё бахшам ба ту қалбам, биё. Кай меоӣ, кай меоӣ? Ғами ишқат шуд дарди дилам, муҷамо тӯфон ту соҳилам, дар оғӯш чун гулам, дурӣ мушкилам, бо ман нестӣ, шаби мастӣ куҷо ҳастӣ, дар чашмам бин садҳо бӯса аз лабам чин, рӯзи ҳафте ҳамчун бод бе ту рафте, ғам дар дил нахуфте, бе ман мондӣ, дил сӯзондӣ, мондам чаро бе ту, ҳастам хеле танҳо бе ту, пас кай бармегардӣ, бо ман бимонӣ, ишқам биё, мехоҳам туро дам, биё бахшам ба ту қалбам, биё. Кай меоӣ, кай меоӣ, бо ман бимонӣ, ишқам биё, мехоҳам туро дам, биё бахшам ба ту қалбам, биё. Кай меоӣ, кай меоӣ? Сархати хабарҳо. Дар ҷумҳурӣ барои беҳтар кардани сатҳи зист дар водии Зарафшон Азиз Мино, азизи дили дидаи ҳамагон ва оне ки мухлисони сершуморро дорад ва бо садояш, бо мусиқияш, бо оҳангаш ҳамагонро дилҳоро дилҳояшонро тасхир гардонидааст, боз рӯи саҳна, боз дар эҷод пас аз танаффуси хеле ва хеле кӯтоҳ ва баъд аз дер интизориҳо, азизони дили дида. Хуб, 14 феврал, маҳз пас аз чанд рӯзи дигар, рӯзи сешанбе мешавад, ба фикрам ҳамин гуна, соати 17 дар Кохи Суруш Мино консерти яккахонии худро дорад ва фикр мекунам, ки аввалин консерти шумо аст. Бале, аввалин консертам дар Душанбе. Чанд суруд ба нақша гирифта шудааст? 15-16 суруд. Ҳамаш нав ё ки аз сурудҳои пешина? Не, аз сурудҳои пешина ҳатман мешавад, баро ки мухлисон суруди айёрро, суруди бачаи дарвозиро фикр мекунам, талаб мекунанд, ки ман бихонам дар рӯзи консерт. Аз сурудҳои пешина як дуто суруд аст, ду сета суруди пешинаам ҳаст. Хоб, кадом гурӯҳи рақсӣ ба шумо кӯмак расонда истодаанд? Албатта, театр студияи Пайда ва Lord of Dance. Беҳтарин. Хуб, дар бораи навгониҳои консерт аз продюсери Мино, ки имрӯз воқеан Миноҷони азизи моро дастгирӣ карда истодааст, аз Рафаэл мепурсем, марҳамат. Хуб, консерт инчунин навоварӣ чӣ мешавад? Мо саҳнаро дигар кардем дар он ҷо, инчунин циркро Мино аз хотир бароварданд, як намоиши циркӣ мешавад дар он ҷо, шоу барнома, бале, ва албатта зиндасароии Мино якчанд сурудҳояшро мешавад ва ин бо боз ва инчунин мехостам ба нафароне, ки моро дастгирӣ карданд, миннатдорӣ баён кунам, чунки чӣ гуна ки худатон медонед, гузоштани консерт кори осон нест, дар он ҷо маблағи зиёд меравад ва нафароне ҳастанд, ки дастгирӣ карданд. Миннатдории бепоёнро баён мекунем ба сарпарасти кулли консерт Наврӯз Усмонов ва сарпарастон Грин Авто ва Кохи Суруш, ба акаи Зуҳуршо миннатдорӣ баён мекунем барои дастгириҳояшон, инчунин ба шарикони иттилоотии Азия Плюс, Радиои Азия Плюс, Ҳамсадо ва Радиои Нав, ки бепулгӯе моро таблиғ кардан, реклама кардан консерти моро. Ин албатта ки як дастгирии хуб шуд аз ҷониби онҳо, миннатдории бепоён баён мекунем ва гуфтанӣ ҳастем, ки биёед, дар консерт мебинед, чӣ навовариҳо ҳастанд, Миноро дар дигар стил, дар дигар жанр сароиданҳояшро мебинед, сурудҳои ҷаззобашро гӯш мекунед, якҷоя шодиву хурсандӣ мекунед дар ин рӯзи ошиқон. Бале. Дигаргуна ҷаззобият албатта барои санъаткор ин дар баробари оне ки суруд мехонад, ин рақс кардан аст. Ҳам рақс кардан, ҳам суруд хондан барои шумо душвор нест? Не, не. Баръакс, ба фикрам, энергия Берақс суруд хонда наметавонам. Чӣ ба шумо энергия медиҳад, ин қадар энергияи зиёд дар шумо? Ман намедонам, аз куҷо. Аз куҷо меояд? Намедонам. Номаълум. Бале. Одатан вақте ки нишаста суҳбат кунем дар вақти кор, Мино бисёр оромтабиат ҳастанд, масалан, дод задану ё ин ки вай карданро дӯст намедоранд, аммо вақте ки ба саҳна мебароянд, анамун ҳама энергия, ки дар худ меқапанд ҳангоми суҳбату рафтор дар зиндагӣ, дар саҳна мебароранд ҳама инро, фикр мекунам. Дар саҳна боз дигаргунатар. Дар зиндагӣ беҳад оромтабиат ҳастам. Мино ҳатто як сири дигарро бигам, ҳатто ҷанг карда наметавонад, ягон нафар ягон ҳатто ранҷонанд касро ҳам, хап карда, гиря карда мераванд, бовар кунед. Бале, овоз баланд карда наметавонам. Ҳуқуқи худатонро талаб карда наметавонед? Наметавонам, метавонам бо гиря. Дар ин ҷода албатта фикр мекунам, ки продюсери ҳозираи шумо Рафаэл Гулов бениҳоят аввал сумаша теп мегазад, ана ин хел ҳақ дошт, ана ин хел бояд шавад. Хуб, албатта ман фикр мекунам, ки дигар унсуру барои шумо албатта ин либосҳои шумо аст. Махсусан дар ҳамин консерти нави шумо либосҳоро ки интихоб кардааст, ки барои шумо кӯмак мерасонад? Бо дизайнерҳо кор мекунед? Бале. Бо се дизайнер мо кор кардем, якташ аз Ӯзбекистон, Лидия Андре, як нафари дигар дӯсти Мино дар ҳаминҷо Саидҷалол. Ва инчунин мо барои як образи дигар суҳбат карда истодаем бо Тоир Иброҳимов, он касро медонед, основатель Fashion Week. Бале. Ҳоло сеюм образро бо он кас суҳбат карда истодаем, бояд интихоб кунем. Образҳои нестандартный мегӯянд. Албатта, албатта. Ғайриоддӣ. Ғайриоддӣ, албатта, ҳам ғайриоддӣ, ҳам замонавӣ ва инчунин миллӣ ҳам, як нақшунигори миллӣ ҳам дар он ҷо ҳаст. Бале. Кори гузаштаи шумо, мисол сурудҳое, ки дар гузашта хондаед, клипҳое, ки гирифтед, шуморо қонеъ мекунад, хурсанд мешавад ё ман боз имрӯз, ки замон пешрафта истодааст, камбудиҳоро мебинед дар он? Албатта, мебинам камбудиҳоро, вале хурсанд ҳам мешавам. Вале хел мекардаем гуфтаги сухан пайдо мешавад? Мешавад, дар фикр меояду, вале дар ҳамон вақт ҳамин чиз талаб, халқ ҳамин чизро ки талаб мекард, фикр мекунам, алиш кардани вай ҳам дар корам набуд. Зиёд клипҳои шумо дар куҷо? Дар ҳамаи ватани худамон? Бале, бале. Дар ягон, дар хориҷа ягон маротиба сабт кардед? Ду маротиба сабт кардам дар Туркия, вале ягон клипам набаромад, намедонам. Ин ба он хотир, ки ман он вақто продюсер набудам. Хуб, дар бораи худатон мегуфтед, Рафаэл, чӣ шуморо бештар ба санъаткорон пайванд кард? Дӯстӣ дар аввал, фикр мекунам, ки ҳамчун мухлис, баъдан якбора дӯстии қавитар бо ҳамаи санъаткорон ва хосатан бо Минои азиз, чӣ бештар? Ростӣ, ман вақте ки як барномаи худро дар Ютуб шурӯъ кардам, дар он ҷо аввал ман тасмим доштам, ки танҳо интервю дошта бошам бо нафароне, ки дар на танҳо дар шоу бизнес, инчунин дар бизнес, дар зиндагӣ муваффақ шуданд, аз онҳо, бо онҳо мусоҳиба мекардам. Ва Ва як идеяи дигар низ дар фикрам буд, ки як бэкстейдж, яъне паси саҳна, як барномаи паси саҳнагӣ дошта бошам, ки ин ба мардум ҷолиб аст, ки масалан сарояндаҳо дар паси саҳна чӣ кор мекунанд, чӣ менӯшанд, чӣ гуна суҳбат мекунанд. Масалан, ҳама ин чизҳо ба мардум ҷолиб буд, шахсан ба ман низ ҷолиб буд. Ва сеюм барномаам дар Ютуб, ҳамон вақта Фаридун, худо раҳматӣ, Фаридун Хайруллозода, дӯсти азизи мо, дар радио Ҳамсадо кор мекарданд ва якум намоиши худро шурӯъ карда буданд. Ман хоҳиш кардам, ки Фаридун, ман мехоҳам ҳамин гуна барнома сабт кунам, агар иҷозат диҳӣ. Гуфтанд, бале. Ва он кас барои ман даъватнома танҳо барои нишастан равон карданд. Ман гуфтам, ман барнома мекунам ва рафтам. Якум барномаи худро вақте ки сабт кардам, суҳбат кардам бо ҳунармандон ҳам, ман он қадар дар шахсан худам боварӣ надоштам, ки ҳамон видео метавонад ин қадар намоиш, просмотри зиёд гираду дар байни мардум бисёр гуфту шунидҳо низ буданд оиди ин чиз. Масалан, яъне ки тамошобини худро ин барнома хеле зуд пайдо кард. Ва аз ҳамон ҷониб баъдан фаҳмидам, ки ин барнома хуб қабул карда мешавад. Дар дигар чорабиниҳо низ ҳамин хел сабт кардам. Як равияи барномаҳои ман дар Ютуб ҳамин бэкстейдж, яъне паси саҳна мебошад. Ва аз ҳамон ҷо вақте ки мисол ҳамкориро шурӯъ кардем, баъд зиёд бо ҳунармандон нишастем, баъд дар тӯи маъракаҳо медидем, дар чорабиниҳое ки масалан ман ровигӣ мекардам. Аз ҳамон ҷо кори ман шурӯъ шуд ва бо бисёри онҳо дӯстӣ пайдо кардем, дар корҳояшон низ кӯмак расонидам. Он вақта масалан худам намегӯям, ки ман продюсерем, ки дар ягон ҷо нависед. Яъне ин гуна корҳо низ зиёд буданд. Тӯли 2-3 сол ки аст, ман таҷрибаи худро қавитар кардам дар ин соҳа ва баъдан тасмим гирифтем, ки бо Мино ҳамкориро шурӯъ кунем. Яъне ки аллакай ба худ боварӣ доред? Бале. Аллакай мустаҳкам шуда тавонистед. Ман фикр мекунам, ки пеш аз ҳама ҳамин озод будани шумо ҳангоми гуфтугӯ бо санъаткорон ё мусоҳибонатон албатта шуморо муваффақтар гардонид. Шумо метавонед ҳамин навор гиред, ассалому алайкум, хуш омадед, ҳозир кадом сурудро хонед, гӯяда мешавад. Хоб, лекин аз оне ки озодтар буд, кушод суҳбат мекардед, дӯстона суҳбат мекардед, дигаргуна буд. Мисол, ҳамон чистонҳои ғайриоддии шумо мисол тавонист, ки боз ҳам аз ин телефон ба ин телефон, аз ин телефон ба ин телефон гузашта, ҳатто намедонам, то Россию, Америкаю, Япония. Бале, Инстаграм, Ютуб. Ин идеяи худатон буд, ки ҳамин гуна чистонро диҳед бояд? Ростӣ, медонед, ҳамун якум чистоне ки бисёр ғавғоҳои зиёд пайдо карду, ман бисёр гап низ шунидам аз рӯи он чистон, ин идея ҳамун шабе ки субҳ бояд мерафтам сабт мекардам, навистам дар Инстаграм чистони тоҷикӣ. Баромад аз Одноклассники, баромад ҳамун чистон. Дидам, гуфтам, хай, масалан, шахсан ман дар ҷомеа, дар ҷомеаи калон шудам, ки масалан бештар ба Русия тамошо мекардам, масалан барномаҳои Русияро, барномаҳои Амрикоро тамошо мекардам ва ин чизҳо, шӯхӣ, ин гуна шӯхиҳо барои ман муқаррарӣ буд. Ман нафаҳмидам, ки мардуми мо ба ин гуна шӯхиҳо омода несту дигаргун қабул мекунанд. Яъне ки ба ду тақсим шудам, 50 ба 50 тақсим шудам мардум. Баъзеҳо гуфтанд, ҳа, хуб, шӯхиомез, мо фаҳмидем, ки ин шӯхӣ аст, аммо баъзеҳо, а ту ину ону вай, ту кори хато кардиву насиҳатро шурӯъ карданд. Аммо ба ҳар ҳол фикр мекунам, як чиз сабаб мешавад, ки кори инсон барор мегирад, ва ҳамун чистон сабаб шуд, ки кори ман зуд ва зуд диққати худро дар мардум пайдо кард. Хоб, ҳозир ин хел чистонҳо дигар намедиҳед? Не, албатта не. Тамом. Лекин як ролики шумо, як видеои дигари шумо бисёр сару садоро дар тамоми, на танҳо Тоҷикистон, дар Осиёи Марказӣ балларо ба вуҷуд овард. Ин ҳамон видеое буд, ки махсусан дар курупа аст, намедонам, дар одеяло аст, махсусан хел мепечед, шумо гӯё ки урён рафта истодаед. Бале, акун бубинед, ки чӣ гуна масалан мардуми мо чӣ гуна қабул мекунад. Мардуми мо чизеро ки мебинад, ҳамунро дақиқан қабул мекунад, яъне ки фикр намекунад, ки маънои ҳамун видео дар чи аст, чиро мехоҳанд, ки масалан нишон диҳанд ин нафарона. Фикри шахсии ман чӣ гуна буд дар он реклама? Ин реклама буд, ки масалан нишон додани ду маъшуқ, ки субҳи барвақт дар аз хона баромаданду ана гуна озод дар боғ, дар боғ, ки ҳеҷ ягон нафар нест дар он ҷо, масалан бо анамун самокатҳо гашта истоданд. Идеяи ман ҳамин буд, ҳаминро нишон додан. Аммо ҳам, аммо дигарон чӣ диданд дар он ҷо? А шумо бараҳна, шумо ин, шумо вай. Ҳатто мо дар он ҷо либос ҳам дорем, шоира ҳам, ҳама ҷояш маҳкам аст, мо ҳатто сурат монда будем, аммо Дигаргуна фаҳмидем. Бале. Ба фикри шумо Гуфти Фирӯза Ҳафизова, пиар тоже чёрный пиар. Новобаста аз оне ки чӣ ки пиар аст. Муҳим дар бораи шумо гап зананд. Не, не, рости, ин танҳо реклама буд, ин танҳо кор буд. Ман намехостам, ки масалан ин қадар ажиотаж гираду. Ҳатто он вақто модарам дар Қазоқистон зиндагонӣ мекарданд. Модарам ягон вақт ба корҳои ман хуш намешуданд, ягон чи намегуфтанд. Занг заданду, гиря карданд, ки хешу таборо ба он кас чизе гуфтанду занг заданд. Баъд ман гуфтам: хай, очаҷон, агар нахоҳед, ман ҳама ин корҳоро баҳс мекунаму меравам ба Русия ба мардикорӣ. Баъд гуфтанд: не, не, бачаҷон, хай, мара фаҳм, туда-сюда. Баъд гап задем, ман хеле ором шудам. Ҳолон ки бояд ки онҳо, хешу таборҳо, мисол, фахр карданашон накун, ки як ситорае дар хонадонӣ ва Ин ба ман, рости, ин ба ман муҳим нест. Ман он қадар зиёд бо хешу таборон рафтуомад надорам. Ҳастанд, масалан, тағои наздикам, як чанд хешу таборои наздики мо ҳастанд, бо онҳо масалан рафтуомад мекунам. Аммо вақтҳои хел ин умуман ба ман муҳим набуд. Ман, барои ман ҳамеша муҳим буд он чизе, ки дар фикри ман аст, он чизе, ки ман мехоҳам нишон диҳам, он коре, ки ман мехоҳам бикунам. Охирон наворе ки баромад, ман фикр мекунам, ки дар ҳаёти шумо боз ҳам як навгониҳоро бояд ки ворид кунад, ҳамин хел шавад, тағйир ёбад зиндагиятон. Мисол, хел мебиёд: ҳа, хайр, Рафаэл, хуб, чой нӯшида истодастам, хел боло мешавад, кай зан мегирид, Тайло? Бале, бале, ин видео низ бисёр тамошои зиёд гирифт. Ин ба худи шумо тааллуқ дошт? Ин ба ҳама нафароне, ки мисли ман безан ҳастанд, тааллуқ дошт. Ба худам низ ҳама дӯстонам гирифтанд, ба худам бозам ин видеоро фиристоданд. Ба ман равон кардан, ман намегӯям, ба ман равон кардам, ман гуфтам, ман бояд зан гирам. Бале. Хуб, беҳтарин аст. Дар ҳақиқат, дар маҷмӯъ бояд ки ҳамин гуна ҳолатҳо бошад. Агар хуб ҳамин хел қолабӣ равад, фикр мекунам, ки ин гуна Неинтересно, гуфти русо. Шавқовар ҳам нест. Баъд аз реклама бармегардем. Реклама на Азия Плюс. Бахшида ба рӯзи ошиқон ба духтаре. Аксессуар – просто необходимая вещь для лабе дидӣ, сад бӯса наҳон чидӣ, сад бӯса наҳон чидӣ. Ман ба нокомӣ, чӣ фарҷомӣ, биде ҷомӣ, биде ҷомӣ. Гирям, вале хандидӣ, ашкам ту нафаҳмидӣ, ту лаъли лабе дидӣ, сад бӯса наҳон чидӣ. Дӯстони беҳтар аз ҷон, мухлисону азизон, ба ҳамаи шумо бори дигар рӯз бахайр мегӯям ва дар студияи мо ҳамеша фазои идон аст ва имрӯзи ҷашни мо албатта зеботар бо Минои нозанинамон аст. Хуб, дар оянда боз ҳам чӣ нақшаҳо ҳаст шуморо, Минои азиз? Мана имрӯз аллакай бо сурудҳои нав, бо консертҳо, боз бо ва гуфтанҳо аллакай дар саҳна ҳастед ва барои мухлисон кӯшиш карда истодед, ки кайфияти онҳоро боло гардонед. Оянда боз ҳам нақшаҳо? Клипҳои нав, сурудҳои навро сабт кардан. Айни ҳол дар фикри ҳамин консерт ҳам хем фикру ақидаҳо банд ҳастанд дар консерт, ки фикри ояндаро кардан наметавонам. Ҳозир ҳамаи фикрам дар ҳамин консерт банд аст. Баъд аз ин боз эҷод, албатта. Бале, Боз албатта, эҷод, албатта. Боз эҷод ва боз дар хизмати халқи Халқ, азизамон, бале, албатта. Бале, дар хизмати Пайваста. мухлисон. Хуб, ман фикр мекунам, ки консерт ба қавли чихе ки мегӯянд, намихел бомба мегузарад. Дар ҳақиқат бояд ки аз они Мино Иншолло. дигаргуна бошад ва шоуи ҳақиқӣ хоҳад шуд. Ба ин боварӣ ҳаст ва ҳамаи мухлисонро боз ҳам рӯзи 14 феврал ба ифтихори рӯзи ошиқон, азизони дили дида, албатта даъват мекунем. Расо соати 17 оғоз меёбад дар кохи Суруш. Хуб, инҷо бисёриҳо ба ман суолҳо ирсол карданд, гуфтанд, ки аз байни онҳо ман суолҳоро интихоб карда ба шумо медиҳам. Махсусан гуфтанд, ки ояндаи зиндагӣ нисбати оиладоршавӣ, нисбати мисол ҳаёт, зиндагӣ, фарзанд тарбия кардан Мино чӣ гуна назар дорад, аз ӯ келин баромада метавонад, гуфта Чаро истодаанд. метавонад? Медонед чи, инро шумо метавонед дар барномаи ман, барномаи Ҷизбиз дар Ютуб канали Рафаэл Гулов рӯзҳои наздик тамошо кунед. Дар он ҷо Мино хӯрок Паз бале, кардам. пухту паз кардан ва мефаҳмед, ки чӣ гуна Келин мешавам. келини моҳир ҳастанд. Хел буданд, мана мисол Рафаэл, шумо. Хуб, биёед мо сирро дар ин ҷо фош накунем, чунки тамошобинон даромада тамошо кунанд. Пулашо метиҳед. Реклама. Хуб, ман фикр мекунам, ки аз Мино келини хуб мебарояд, беҳтарин, меҳрубон мебарояд. Бале. Хуб шудааст, гуфта менишастги хелак 102 тапак сделал. Ман келини шумо. Ҳамин тасаввур мекунед, Мино, дар деҳот афтодед, фикр кунед. Дар барномаи Бонуи пурҳунар тапак ҳам кардам, гов ҳам ҷӯшидам, дар дегдон нон ҳам Ана пухтам. халқ дидед, шунавандагони Аз азиз, мана уҳдаи дида ҳамаш истодед? баромадам. Ҳамин Мино Ба бо хубӣ. ҳамин нохунҳояш тапак кардааст, азизони дили. Нохунҳоя гирифта будам. Беҳтарин, дар ҳақиқат қоил, воқеан пурҳунар ҳастед, воқеан. Ташаккур. Рақс, медонед, ин рақс дар назар аввалан оддӣ менамояд, лекин ин як зебогии ҳаёт аст, як энергия ҳаст, як рушд ҳаст, ки инсон доимо солим солим аст, як намуди варзиш аст охир ин. Хуб, воқеан ҳам шумо тавонистед инро ва дар мавриди сарояндагӣ ин қадар овози ҷолибу ҷаззобе ҳаст, ки дигар кас надорад инро ва хоси худи Мино аст. Миноҷон якав ягона. Шумо худатон ягона ҳастед, дигар ака, ука, хоҳар? Бародари калонӣ дорам. Нисбати санъати шумо ҳеҷ зид зид нестам. нестанд? Не, не. Воқеан ҳам баъзан бародарон мешаванд, не, дигар насаро. Не, бародарам то ҳол занг мезананд, аз Тоҷикистон берунанд, то ҳол занг мезананд, ки ту консерт дорӣ, ба ту чӣ ёрдаме дар кор бошад, ба ман занг зад, ман ҳамин рӯз чиптаро гирифта ба наздат Ака дорам, мепарам. чӣ ғам дорам, гӯед. Бале. Беҳтарин. Дар ҷодаи Хушбахттарин. санъат бисёр ҳам кӯмакҳои худро ба ман занг зада мегӯянд, ки ман чӣ кӯмак ба ту кунам, тӯйҳо, барои тӯйҳое ки меравӣ, барои ягон чорабиниҳое ки дорӣ, барои консерт чӣ кӯмак аз ман ба ту лозим аст, ман биёям ба ту кӯмак кунам. Ягона духтаред? Бале. Эрка ҳастед? Фикр мекунам, не, вале хурдиам. Мактабро бобои чанд хонагӣ ҳастед? То синфи ҳафти аълочӣ будам, баъд аз синфи ҳафт каме Чор се шуд? Не, Чор, се, ду, як. Аз не, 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 ба се нафромадам, то се Ба нафромадам. рақс рафтед зиёд? Ба рақс рафтам бисёр, ҳамин интерес ҳам аз чизо Ба ба рақс рақс дода дода шуд. Бале, камтар аз панҷ то чор ҳам фуромадам. Беҳтарин. Бо ҳамсинфонтон гап мезанед? Хел чӣ мегӯяд, круг, хел давра доред, мисол, дӯстон, гурӯҳи дӯстон доред шумо? Мисол, ҳамчун сароянда бояд дар сарояндаҳо ҳам хел бошад. Дар бо ҳамсинфонам як як ҳамин дар Инстаграм ҳам суҳбат мешавем. Гурӯҳи шумо аслан киҳо ҳастанд бештар? Ҷое ки, мисол, ягон маҳ ҳаст, ягон рӯзи махсус аст, ки мешинед бо онҳо? Бо санъаткорон? Бо санъаткорон ё ки бо гурӯҳи раққосаҳо? Бо гурӯҳи, аз гурӯҳи раққосаҳо бо як се-чор нафар духтарон аст, Муҳаммадҷон, ки дар пайда рақс мекунанд. То ҳол мо як рӯз пас, 2 рӯз пас якдигарро мебинем. Дӯстони наздикам ҳастанд. Миноро бисёриҳо назарбаланд мегӯянд. Худатон чӣ мегӯед? Не, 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 одаме ки агар шинос набошад ҳамроҳи ман, ҳамин гуна фикр мекунад, вале ки баъд аз ҳамроҳам шиносоӣ мегӯянд, ки мо дар бораи ту дигар чӣ фикр мекардем, ту дигар одам будаӣ. Лекин Мино нозук намояд ҳам, бисёр рӯҳатон, фикр мекунам, ки боқувват. Чаро гӯед? Мисол, дар як навор дида будам, ки ҳатто нотарсона дар болои хар нишаста давона будед. Нотарсона баъзе мардҳо дар Хоҳиши худам буд, хоҳиши худам буд. Маро аз тӯи хона бо хар баровард. Гуфтам, ман орзу дорам, ки як бор дар болои хар шинам. Дар як тӯй будем, дар як ҳавлӣ. Баъд гуфтанд, ҳозир мо ба ту хар мебиёрем. Гуфтам, биёрен, як бор ман болои хар башинам. Вай хара бечора бурда шаббӯ шуштиян, ман мехабар. Вай хара пуфакҳоя гӯшош ба пуфак часпонда овардан. То вай хара шуштан, қоқ кардан, овардан, тӯй ҳам тамом шуд, ман бо хар аз тӯи хона баромадам. Ман фикр мекунам, ки як клипи зур мешавад. Ҳама ҳодисаро клип кунед, албатта, клип кунед. Дар ҳамин ягон сурудҳои халқие ки месароед, клип кунед, бисёр шавқовар мешавад ва диданӣ ҳам. Дар маркази шаҳри Душанбе биёрем Миноро, шинонем, дар болои хар гузарем, чӣ гуна мешавад? Боз Рафаэл тамоман як образи дигар диҳад, тамоман даҳшат мешавад. Воқеан ҳам, аҳ, суҳбат бо шумоён чӣ қадар хуб аст, дӯстони азизам. Ин қадар сухандонҳо, инсонҳои пурмеҳр ҳастед, ки хайру хуш кардан намехоҳам, бовар кунед. Ҳамин хел суҳбатамон тасвида истодааст, гур гур дар гирифта истодааст. Хуб, лекин вақт мегӯяд, ки бояд ба анҷом расонем. Мо то рӯзи консерт, 14 феврал, ҳамагӣ бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Бас рӯзи 14 феврал мо албатта чашмони пурмеҳрамо танҳо ба Мино, ба рақсҳои ӯ, ба сурудҳои ӯ аст. Ва албатта ҳамаи мухлисонро бори дигар даъват мекунем. 14 феврал, рӯзи ошиқон, ҳама сола ҳамин консертро диҳед. Дар 14 феврал ҳамин рӯз рӯзи шумо шавад. Воқеан ҳам хеле мос омадааст. Ташаккур, Рафаэл, ба шумо ташаккур. Дар кори продюсерӣ низ сабр, ташаккур, қудрат, тавоноӣ. Бисёр таманниёти хуб, таманниёти мувофиқ. Осон нест. Миноҷони азиз, ба шумо барор муваффақият. Воқеан садои зебо доред. Ман қоил шудам, қоил шудам дар ҳақиқат, чунки санъатдӯст ҳастам, қоил шудам. Ба модаратон алоҳида ташаккур, ки шуморо ин хел тарбия карданд. Ин қадар тарбияи зебо дорад, ин қадар бо тамкин, пурсабр ҳастед дар зиндагӣ. Ва ана ҳамон саҳна ки баромадӣ, мегӯянд, ки охир ё таркон, мегӯянд, ки тарконда тавонистаед. 14 феврал ҳамаи шуморо дар Кохи Суруш интизор мемонем, дӯстон. Хайр. Ташаккур.